Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Дар Сибирам мегум замистон шида, не? Ҳамин маҳсулро дидем? Бениҳоят маҳсули хуб дорем. Бародарон азиз метонен ки ё хеле ғавс чизи бетаб нестанд. Кожниян, ина нигаҳ кунед, дароншӯи хеле флис дора. Хулоса маҳсули хубанд. Марҳамат метонем ки аймо дастрас кунем. Бародарон азиз, падаркаи мо як набори полотенца буд, дар болои набор бо як оби замзам га хушк кардем. Марҳамат. Полотенцамон гарон мондаги 15-20 дона га монда успет кунем. Баъди полотенца бародарон азиз, касе ҳиҷома меояд, як таҳпушу, як оби замзам барош падарка карда мешавад. Марҳамат кунем бародар. Ҳама ҳамин чизо иншоалло ки бародарон азиз барои шумо ҳам хонободу сарбаланд боша, аксе ки дар пушти мо мебинед барои кадмексе ки лозима иншоалло ки мо дар болои экран монда мешаванд, метонем ки заказ кунем. Сафари мо алон ба шаҳри Красноярск. Касе бародаро дар онҷа боша, иншоалло интизор бошед, мо ҳамҷоем. Салому алейкум.